Ассалому алайкум бародаро. Хонаи навбатӣ, духонага, шашум ошёна, евро ремонт, назди 100 барг. Нархаш 700 000 сомон. Инҷа кухняе. Лайк ва подпискара аётун набуред. Инҷа видео. Ва тамоми чизу чораш 700 000 сомон. Дар номерои 919 98 83 муроҷиат кунед, агар хона писанд ояд. ин ҳоҷатхона ҳамаш евро ремонт. иш ванда не хали ҷакузи кадаги. иҷа зал. Кати ҳама чизу чораш. иҷа спальни. ина бародаро дом айберун. хона дар шашум ошёна. агар шумо хоҳиши фурӯхтани хонаи худро доред ба рақамҳои 919 98 83 88 занг занед, ба он муроҷиат кунед ва ҳатман ба шумо ёрдам медиҳем.